интизор меравад шурӯъ аз 2 июни соли ҷорӣ ҳаракати доимии қатор миёни тошканд ва душанбе роҳандозӣ шавад дар ин бора шавкат мирзиёев президенти ӯзбекистон дар як нишасти матбуотӣ дар зимни натиҷагирӣ аз сафари эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон ба ин кишвар хабар дод баъд аз пошхӯрии шӯравӣ ин нахустин қаторае мешавад ки аз он сокинони тошканду душанбе истифода хоҳанд кард мақомот гуфтанд ки рӯзе аз марзи тоҷикистону ӯзбекистон то бист ҳазор нафар убур мекунад соли гузашта низ ҷониби ӯзбекистон хабар дода буд тасмим гирифтааст ки аз шаҳри самарқанд то шаҳри панҷакенти вилояти суғд роҳи оҳан созад катораҳои ӯзбекистон чи тавре ки ба мо маълум аст ба талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ ҳастанд ва худи ӯзбекистон бо истеҳсоли қатораҳои дохилии худ имкониятҳои васеъ дорад худаш истеҳсол мекунад тоҷикистон бошад хатсайрҳои ҳамун аз даврои ҳукумати шӯравӣ боқимондаву меросмондаро истифода мебарад шояд ҳамин тошканд душанбе ҳамин хатсайр ба роҳ монда шавад лекин баръакси оняне кихт душанбе тошканд эҳтимоли на он қадар баланд дорад аз сабаби норасоии кадрҳо ннорасои ҳам кормандон ҳам қатораҳои мусофирбарӣ ҳамзамон мақомоти кишвари ҳамсояи тоҷикистон қитъаи роҳи оҳан аз бекобод то ноҳияи конибодомро барои ба роҳ мондани ҳаракати қаторҳо тариқи барқ бозсозӣ кардан мехоҳанд тоҷикистону ӯзбекистон бовар доранд бо амалӣ шудани ин тарҳҳои иртиботи заминӣ интиқоли молу коло равоо ва тиҷорати байни ду кишвар ба маротиб меафзояд эмомалӣ раҳмон дар нишасти матбуотӣ бо президенти ӯзбекистон шавкат мирзиёев таъкид кард ки соли 2у02 гардиши мол миёни ду кишвар аз 600 мллион доллар убур карда кишварҳо ба ҳадафи то як миллиард доллар расонидани додугирифти солона наздик мешаванддӯстии мардуми тоику ӯзбекб бародарон худи ава изёев а с равобити тоҷикистону ӯзбекистон баъди даргузашти президенти пешин ислом каримов дар чор соли охир як бора тағйир ёфт ва ҳузури молу маҳсулоти истеҳсоли ӯзбекистон дар бозорҳои тоҷикистон баръаъло гардид вале ҳамоно мушкилоти мисли баланд будани андозу пардохтҳои гумрукӣ ва сифати кори соҳибкорон дар тоҷикистон аз масоили мавриди интиқод боқӣ мемонад